ба ҳама маълум аст ки дастаҳои арабӣ ситораҳои футболи аврупоро харидорӣ доранд. Аллакай барандаи тӯпи тиллои Карим Бензема, қаҳрамони ҷаҳон Нголо Канте ва барандаи Лигаи Чемпионҳо Эдуард Мендиро дар он рӯйхат дидем, ки ба сафи Криштиану Роналдо ҳамроҳ шуданд. сифати бозии ин чемпионат мавсими оянда бояд рушд кунад. имрӯз ба дастаи Криштиану Роналдо Ал-Наср мебинем, ки бо трансферҳои тобистонааш чӣ гуна ҳайат дар мавсими нав хоҳад дошт. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дарвозабони Ал-Наср эҳтимолан Давид Оспина мешавад. собиқ бозингари Арсенал ва Наполи яке аз аввалинҳо шуда баъди хатми шартномааш аз Аврупо ба Осиё рафт. боварӣ дорем мавсими оянда ӯ ба худ мавқеи устуворе пайдо мекунад. Агустин Росси ҳамчун иҷора ба кӯмаки ӯ оварда шуда буд, ки дар ҳолатҳои ҷароҳат бардоштани Оспина истифодааш мекарданд. мавсими нав барои Оспина даъвати ҷадид мешавад. ҳимояи канори ростро ба Султон Алканам вогузор мекунанд. аз омаданаш соли 2018 ӯ хеле дастаро тақвият додааст. Алканам узви мунтахабаш дар ғалабаи таърихӣ муқобили Аргентина дар ҷоми ҷаҳон шуда буд ва бо эҳтимоли калон ӯ дар ҳайати асосӣ ивазнашаванда мегардад. дар маркази ҳимоя бошад Серхио Рамосро ҳамроҳи Абдулило Аламри бояд бинем. ӯ аз соли 2017 дар даста асту ҳунараш Ал-Насрро кӯмак мекунад. Аламри ҳам узви мунтахаби Арабистон дар ҷоми ҷаҳон буд. ӯро имтиҳони ҷиддӣ дар пеш аст, зеро канораш қаҳрамони ҷаҳон ва барандаи Лигаи Чемпионҳо Серхио Рамоси ботаҷриба бояд бозӣ кунад. собиқ бозингари Реал Мадрид аллакай бо ПСЖ хайру хуш карда дар роҳи гузариш ба дастаи Арабистон қарор дорад. Ал-Наср дӯстии қадимаи Рамосу Роналдоро ба назар гирифта хати дифои худро мустаҳкам кардан мехоҳад. Ал-Наср агар кораш омад кунад, бурд мекунад, зеро бо 37 сол доштанам Рамос ҳанӯз девори баланде дар дифои даста мешавад. дар канори чап шояд Гуслин Конанро бинем. ҳимоятгари 27 сола ба Ал-Наср соли 2022 омад ва мавсими дуюм ҳам ӯ дар ҳайати асосӣ ҷой мегирад. ин ҳимоятгар дар ҳайати мунтахабаш дар ҷоми ҷаҳон набуд. Конан аз Кот-Юар аст ва пеш аз Ал-Наср дар Лигаи 1 Фаронса бозӣ мекард. мавсими оянда мо ҳимоятгари сифати тамоман дигарро дар дастаи Ал-Наср хоҳем дид. тарки Арсенал кардани Томас Партиро дастаҳои арабӣ бо диққат назорат доранд ва Ал-Наср бо харҷи 40 миллион евро ӯро сайди шикори худ месозад. гуфта мешавад, ки Томас дар Аврупо мондан мехоҳад, вале ҳамчунин медонем, ки дастаҳои арабӣ чӣ хел қарори бозингаронро иваз мекунад. бо мурури вақт ҳамаш рӯшантар хоҳад шуд. дигар гузарише ки дар назар аст, ин Марсело Брозович аст. финалисти Лигаи Чемпионҳо рӯз то рӯз ба ин гузариш наздик шуда истодааст ва шояд ба наздикии Ал-Наср ӯро расман муаррифӣ кунад. Барселона ҳам ба нимҳимоятгари 30 сола мароғ зоҳир дорад, вале баъди ҷалби Гюндаган Каталониё фаъолиро дар харидани Брозович аз даст додаанд. хати нимҳимояи Ал-Насрро Саул Нигес аз Атлетико Мадрид пурра месозад. хабарҳо ишора доранд, ки трансфер ба зудӣ анҷом мешавад ва Ал-Наср хати нимҳимояро бо Парти, Брозович ва Саул мустаҳкам мекунад. ҳамлаи дастаро албатта ки Роналдо қавӣ мекунад. ба овозаҳои бозгашт ба Аврупо Роналдо гуфт, ки чемпионати Арабистон барояш писанд асту он ҷо боқӣ хоҳад монд. канори ӯ бошад Ҳаким Зиеш даъват шуд. ҳамлагари мароккоӣ аллакай аз Челси ба Ал-Наср гузашт ва мавсими оянда ҳатман дар ҳайати асосӣ мавқеъ мегирад. Зиеши 30 сола хариди ҷиддӣ барои шайхҳои араб гардид, зеро бо кӯмаки ӯ мунтахаби Марокко Португалияро дар ҷоми ҷаҳон шикаст дода тавонист, ки то ба полфинали ҷоми ҷаҳон барояд. хати ҳамлаи Ал-Наср бо ҷалби Уилфрид Заа дар канори чап пурра мешавад. Ал-Наср аллакай ба ин ҳамлагар пешниҳод равон кардааст, вале кор каме мушкил мешавад, зеро Заа нияти боқӣ мондан дар Аврупоро дорад. Латсио варианти дигар барои Заа аст, вале ӯ қароре то ҳол қабул накардааст.
дигар дастаҳои арабиро ба чашми кам набояд дид. оё Ал-Наср бо ин пурасозии ҳайаташ қаҳрамони Арабистон мешуда бошад ё не? Дигар дастаҳо ҳам харидҳои калон доранд. Ал-Иттиҳод мавсими гузашта қаҳрамон шуда буд ва аллакай Канте ва Бенземаро дорад. Сармураббиашон бошад Нуно Эспирито Санто мебошад. Ал-Ҳилол ки қаҳрамони лига шуда буд, беҳтарин голзанро дорад ва тавонист то ба финали ҷоми ҷаҳони даставӣ барояд. онҳо аллакай Кулибалӣ ва Рубен Невешро барои мақсадҳои калон харидорӣ карданд. қаҳрамонӣ барои Ал-Наср осон намешавад, вале Роналду бояд кӯшиш кунад ки ин ҷо ҳам муваффақ гардад. фикри худро дар ин мавзӯъ дар комментария қайд кунед ва ҳатман обуна шуда мунтазири навори ҷадид бимонед.